салом дӯстон, футболи тоҷик ба он дараҷае расид ки акнун футболбозон рӯи гурезро пеш мегиранд. Қаблан агар мегуфтанд ки не мо нагурехтем, оҳиста баромада рафтем, акнун бешубҳа палангури мегурезанд. 13 бозингар аз дастаи Душанбе ба Русия рафтанд. Дар ин бора сармураббии дастаи номбурда ҳатто дар эфири ТВ варзишам гуфт, гап сари он меравад ки бархе аз онҳо бояд ба хизмати ҳарбӣ мерафтанд ва барои ҳамин шуда рӯи гурезро пеш гирифтанд. Хотиррасон мекунем ки дастаи Душанбе дар сатҳи баландтарини футболи тоҷик бозӣ мекунанд. Элитаи футболи мо ҳамин аст. Агар барои бозингарои имконият даст диҳад, ба дилхо кишвар мераванд. Пӯшида нест ки футбол барои аксари бозингарони дастаҳои лигаи олӣ манбаи асосии даромад нест. Баъзеашон нуқтаи савдо доранд, дигараш дар мағоза кор мекунад, севимаш бошад таксӣ мезанад. Бо ин хабари таби одамро хираккунанда мо мегузарем ба рӯйдодҳои муҳими соли футбол дар берун аз кишвар. ҳоло ки то равзанаи трансфери вақти бисёр аст, ҳама таваҷҷӯҳ ба бозиҳо мешаванд. 16 октябр Манчестер Юнайтед зидди Лестер рақобат мекунад. Ана дар Фаронса бошад, мо ҳунарнамои якҷои Месси ва Рамосро дар майдон хоҳем дид. Рақобатҳо хело ҷолибанд ва барои шавқовартар кардани тамошои онҳо метавонед аз 1x истифода намоед. Онҷо ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод менамоянд ва ҳамчунин ба онҳое ки аввалин бор регистратсия мекунанд бо промокоди MG0777 то $100 бонус медиҳанд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Тасаввур кунед, Испания, шаҳри Мадрид дар пойгоҳи дастаи Реал. Бензема дар утоқи Флорентина Перес ба зону илтиҷо мекунад. Бобоҷон, Мбапперо харид, Мбаппе мехоҳам. Боз тасаввур кунед, Англия, шаҳри Манчестер. Погба дар сартарошхона нишаста мӯи сарашро ороиши нав медиҳад. Ногаҳон ба сартарош ки аз футбол миллион километр дур аст мегӯяд: медони ҷура, агар Мбаппе ба Реал равад, ман ҳам ба он ҷо меравам. Шояд онҳо бехабар аз он бошанд ки нақшаи худи Пересам якҷо кардани футболбозони фаронсавист. Замони Зинедин Зидан фаронсавиҳои зиёдро ба Реал овард. Тео Эрнандес, Ферлан Менди ва Рафаэл Варан одамони ӯянд. Зидан рафт, аммо раванди овардани фаронсавиҳо идома ёфт. Акнун мақсади асосии Реал ба оламиён маълум аст. Ҳатто сартароши Погба ки гуфтем, аз футбол фарсахҳо дур аст. Медонад ки Реал мехоҳад Мбапперо ба ҳайат ҷалб кунад ва Мбаппе мехоҳад футболбози Реал бошад. Ҳам клуб ва ҳам футболбоз метавонанд то тобистон тоқат карда ба висоли ҳам расанд. Дастаи шаҳри Париж бо тамоми роҳи усул хоҳиши нигоҳ доштани ҳамлагари фаронсавӣ аст. Тибқи хабарҳо шайхони араб омода ҳастанд ки Мбапперо боитарин футболбози олам кунанд. онҳо мехоҳанд музди маоши ҳамлагаро ба ҳаҷми 50 миллион евро дар як сол баланд бардоранд. 50 миллион евро. Чунин миқдор маблағро ҳатто дар киноҳои Голливуд қаҳрамонҳои манфӣ барои асирон талаб намекарданд. Вале Мбапперо моли қорун ҳам хушбахт намегардонад, агар ӯ шахси якум дар майдони футболӣ набошад. Томи тиллову зари ҷаҳонро ба пои Мбаппе партоянд ки ӯ дар ақидааш устувор мемонад. Айни ҳол ҳамин тавр ба назар мерасад. Дар ҳокимияти футболии ПСЖ ҳамлагари 22-сола нафари сеюм мебошад. То он даме ки дар ПСЖ Месси ва Неймар бошанд, музди маоши кайҳонӣ Мбапперо нафари асосӣ дар Париж намегардонад. Ҳатто сармураббии дастаи ПСЖ Маурисио Почеттино мегуфт ки Неймар, Ди Мария ва Месси муносибати беҳтарини дӯстона доранд ва Мбапперо лозим аст ки роҳи дӯстиро бо онҳо пайдо кунад. Фикр надорам ки ин суханон писанди Мбаппе омада бошанд. Мебахшед, агар Месси, Неймар, Ди Мария мафияи амрикоиро дар Париж ташкил карда бошанд, гуноҳи Мбаппе дар чист? Дар ҳоле ки ғайри ин сегонаи амриколотинӣ дар ПСЖ боз Маркиньос, Парадес ва дигарон мебошанд. ҳолати даруни Мбаппе ҳам аҷиб аст. ӯ дар Париж истода Реалро васф мекунад. аз суханони Неймар чунон ба назар мерасад ки стратегияи Мбаппе то моҳи июн бозӣ кардан дар Париж ва пас он рафтан ба Мадрид мебошад. Хулоси гап, Мбаппе рӯз то рӯз ба Мадрид наздиктар мешавад ва ҳар амалу ваъдаи ПСЖ хоҳ маблағи калон бошад, хоҳ зиндагии шоҳона, клиентро рӯз то рӯз аз Париж дуртар мекунад. ҳамлагари аргентинии Барселона: хурсанд нашавед, Месси барнагашта. Серхио Агуэро атрофи туби тилло сухан ронд. ман дар бораи ин ҷоиза зиёд андеша кардам. Фикр намудам ки барои ман чӣ намерасад. замоне ман аз Лео дар бораи ин ҷоиза пурсон шудам. Месси посух дод ки барои гирифтани туби тилло бояд дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб шуд. ӯ ҳақ буд. ҷоизаҳо дар ин масъала нақши бузург доранд. барои мисол, Фабио Канаваро соли 2006 дар ҷоми ҷаҳон бо тими миллии Италия қаҳрамон шуд ва туби тилло насиби ӯ гардид. ман мавсимҳои зиёди бобарор доштам, голҳои зиёд мезадам, аммо дар финали Лигаи Чемпионҳо набудам. мушкилии ман маҳз дар мавсими гузашта, вақте ки мо ба финали Лигаи Чемпионҳо баромадем, оғоз шуд. осеби зону, ковид ва дигар мушкилиҳо, гуфт Агуэро.
аввалтар аз ҳама бояд баъз серхиё солҳои 2010 ва 2013-ро хотиррасон кунем. соли 2010 аз Месси дида ҳам Уэсли Снайдер ва ҳам Иньеста арзандатар буданд, аммо ҷоизаро аз Месси гирифта буд, дар ҳоле ки дар финале Лигаи Чемпионҳои соли 2010 Интер ва Бавария бозӣ карда буданд. Барселона набуд. Дар финале ҷоми ҷоҳони соли 2010 Испания ва Нидерланд буданд. Аргентина ҳатто наздик ба финал набуд. соли 2013 туби тиллоиро бояд Рибери мегирифт. ӯ бо Бавария мавсими беҳтарин дошт ва ғолиби Лигаи Чемпионҳо шуд, аммо ҷоизаро Роналдо гирифт. Гузашта аз ин соли 2019-ро фаромӯш намекунем. Ливерпул ғолиби Лигаи Чемпионҳо шуд. Ван Дейк девори сангиам не, девори дуқабатаи битонӣ дар ҳимояи Мерсайдҳо буд, аммо ҷоизаро Месси гирифт. Фаромӯш набояд кард ки ҳамлагери аргентинӣ чанд мавсим пайопай дар Лигаи Чемпионҳо ноком шуд. Имсол бо сабаби ба даст овардани аввалин ҷоиза бо тими миллии Аргентина Мессиро номзади асосӣ барои гирифтани ҷоиза медонанд. Роналдо соли 2016 пас аз қаҳрамони Аврупо шудан ҷоизаро гирифт, аммо мебахшед, онҷо Роналдо бо Реал Мадрид ғолиби Лигаи Чемпионҳо шуда, ҳамчунин бо 12 гол беҳтарин нишонзани Лигаи Қаҳрамон шуд. На ҳама вақт ҷоизаҳо кафолати ғолибият дар овоздиҳӣ ҳастанд. Агар бошадам, бояд футболбоз ҳамаи онҳоро дар як сол ҷамъ кунад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед ки имсол ки арзандаи туби тиллоӣ дар ҳақиқат аст. Жорже Мендеш, агенти Криштиану Роналдо, клиенташро беҳтарин номзад ва фаворит барои гирифтани туби тилло меҳисобад. Рақамҳо ва омор ки ба Роналдо рабт доранд tasdiqi беҳтарин будани ӯ ҳастанд. Ба назари ман барои гирифтани туби тиллоӣ ин басанда аст. 115 голи ӯ дар ҳайати мунтахаби Португалия Роналдоро рекордсмени футболи мардона мегардонад. Имсол ӯ ҳамчунин рекорди 15-соларо дигар кард. Бар замин ӯ метавонад статуси беҳтарин нишонзан дар таърихи футболи профессионалӣ шавад. ҳама ин дастовардҳои беназир Роналдоро ба фаворити асосӣ барои соҳиби ҷоиза шудан табдил медиҳад. Криштиану ҳар бор собит мекунад ки беҳтарин футболбози давру замонҳост. Бале ин ҷоизаи инфиродӣ аст ва мо бояд фаромӯш накунем ки имсол Роналдо дар Серия А ва чемпионати Аврупо нишонзани беҳтарин шуд. ӯ беҳтарин нишонзан дар таърихи Лигаи Чемпионҳо буда, ягона футболбозест ки дар се кишвари гуногун Англия, Италия ва Испания қаҳрамон шудааст, гуфт Мендеш. воқеан Роналдо дар синни 36-солагиаш дар сатҳи баландтарин бозиро идома медиҳад. ӯ бо қувва, нерӯ ва устуворӣ дар бозиҳояш мушкилиҳоро яке паси дигаре мегузаронад, аммо он дастовардое ки Мендеш ба хотир овард дар ҷароини солҳо ва бо мурури замон ба Роналдо даст доданд, на дар як соли милодӣ. хотиррасон мекунем ки ҳамлагари 36-солаи португалӣ бори охир туби тиллоиро соли 2017 гирифта буд ки барояш панҷум ба ҳисоб мерафт. ба ҳамин том дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.